Мадина ТВ, ответа биқаб. Парвиз ТВ, ответа биқаб. Хуб гӯш кунед, ман барои шумо фақат як ҳадис мегӯм, ягон сухана аз пеши хидмам хуш намекунам. Агар шумо зарраи имон дошта боше, ҳамин сухани ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллама ба назари инсоф назар мекуневу аз ҳамин корҳои ҳароме, ки мекуне, корҳои зинои мардума, корҳои фаҳшу корҳои ҳароми, корҳои пинҳониҳои мардума мегире, мисол, паҳн мекуне, як каме андеша мекунӣ. Ҳадиси ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллама хуб гӯш кунӣ. Имом Аҳмад ва Абу Довуд як ҳадиса ривоят мекунанд, ки Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд. Хуб ба диққат гӯш кунед. Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: «Я маъшара ман амана билисаниҳи ва лам ядхул лиману қалбаҳу». Эй гурӯҳи касоне, ки бо забон имон оварде, валокин имон дар қалбҳои шумо дохил шудагӣ нест. «Ла тағтабу лмуслимин». Шумо мусалмонҳоро ғайбат накунед. «Ва ла таттабиъу авротиҳим». Ва шумо ба дунболи айбҳову хатоҳои онҳо нагарде. Хуб гӯш кунед, ки и чӣ мегӯяд. Лафзи ҳадиса гӯш кунед, чӣ мегӯяд: «Ва ла таттабиъу авротиҳим». Шумо аз паси айбҳову хатоҳои мардум нагарде, ин вазифаи шумо нестай. «Фаиннаҳу ман татаббаа аврата ахиҳи лмуслим татаббаа Аллоҳу авратаҳу». Чунки ҳар касе, ки ба дунболи айбҳову хатоҳои бародари мусалмонаш мегарда, Худованд ба дунболи айбҳову хатоҳои ӯ мешавад. «Ва ман татаббаа Аллоҳу авратаҳу яфдаҳу валав фи ҷавфи байтиҳи». Валокин агар касеро, ки Худованд дунболгирӣ куна айбҳоша ку, дар даруни хонашам ки боша, Худованд ӯро шарманда мекунад. Ривояти Аҳмад, Абу Довуд ин ривоят кардагии ҳадиса. Лафзҳои ҳадис барои шумо хуб маълум шид. Ман ягон гапи ай пеши худам нагуфтум. Аз Аллоҳ битарсе, ба дунболи айбҳову хатоҳои мардум нашаве, ки Аллоҳ кадом рӯзе видеоҳои шуморо дар ҳамин Ютуб мебурора, дар ҳамин Тикток, Инстаграм мебурора, пас ӯ маҳал шуморо шарманда мекунад ва худотон огоҳ ҳам намешавед. Аз Аллоҳ битарсе, аз паси дунболи айбҳои мардум нашаве. Бас кине ҳамин хел беҳаёиро паҳн кардана. Аз Аллоҳ битарсе, шумо мусалмон ҳасте. Ин сухани ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам барои шумо арзише дорад.